давоми 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ дар шаҳри Гулистон як ҳолати муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар дар ҳаҷми 1.1 килограмм муайян ва мусодира гардид. Дар ин бора раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки ҷиноят аз ҷониби шӯъбаи корҳои дохилӣ ошкор гардид. Ному насаб ва шаҳрвандӣ ба ин амал даст зада дақиқ карда нашудааст. Бино ба маълумотҳои пешакӣ ин ҷиноят аз тарафи шахсияте ки шаҳрванди дигар минтақаи кишварамон аст содир гардидааст. Аммо ошкоршавии ҷиноят дар шаҳри Гулистон ба қайд гирифта шуд. Таркиби ҷиноята мо инҷур пешниҳод мекунанд шӯъбаи корҳои дохилӣ, лекин аз ки будани вай рости гап дар ин ҷо нишон дода нашудааст. Мутобиқи маълумотҳои мо ин ҷиноят аз шаҳрвандои дигар шаҳр яъне ки мусодира карда шудааст ва аз шаҳри Гулистон будан ва ҷиноят дар шаҳри Гулистон ба қайд гирифта мешавад. дар ин давра дар шаҳри Гулистон ҷиноятсодиркунии сокинон низ як ҳолат зиёд шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳр 109 ҷиноят ба қайд гирифта шуд, ки аз ин шумора 97.2% ҷиноятҳо ошкор гардидааст. Бино ба иттилои Раъно Ҳошимзода, аз ҷиноятҳои ба қайд гирифта шуда 84 адад дуздӣ, 25 адад қаллобӣ ва 8 адад авбошӣ мебошад. Бештари ҷиноятҳо бошад дар ин давра аз ҷониби сокинони шаҳраки Консой ва Адрасмон ба қайд гирифта шудааст. Дар шаҳраки Чорухдарон 3 адад, Консой 11 ҷиноят, Адрасмон 12 адад, Занисор 8 адад, Сирдарё 3 адад мебошад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон аз фаъолияти 6 моҳаи худ ба намояндагони васоити ахбори омма ҳисобот дод. Масъалаи дигаре, ки дар нишасти матбуотии раиси шаҳри Гулистон мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт, ин норасогии кадр дар соҳаи тандурустӣ буд. Иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар муассисаҳои тиббии шаҳр 33 нафар табибон намерасанд. Аз ин шумора бештарашро табибони оилавӣ, наркологҳо, духтури чашм ва амрози занона дар бар мегирад. Барои бартараф намудани ин мушкили айни замон корбарӣ рафта истодааст. дар 6 моҳи аввал мо бо роҳбарияти Донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон вазори тандурустӣ мулоқотҳо гузаронида ҳастем. Дар рӯзҳои наздик 4 нафар табиб даъват шудагӣ ҳастанд. Инҳо ба мо таъмин мешаванд: табиби ҷарроҳии кӯдакона, табиби акушер-гинеколог ва 2 нафар табиби оилавӣ. Коргузорӣ карда шуд. нисбати норасогии кадр дар соҳаи тандурустӣ раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода низ изҳори нигаронӣ намуд ва таъкид дошт, ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ оиди ин масъала бо муассисаҳое, ки ба тайёр намудани кадр дар соҳаи тандурустӣ машғуланд, якчанд маротиба мулоқоту вохӯрӣ гузаронида шудааст. ҳоло чанде аз донишҷӯёни шаҳри Гулистон дар пойтахти кишвар ва Федератсияи Русия таҳсили худро дар ин соҳа ба итмом расонидаанд. Баъди соҳиби диплом шудан, онҳо дар муассисаҳои тиббии шаҳри Гулистон ба кор даъват мешаванд, ки бо ин васила мушкилии норасогии кадр низ то ҷое бартараф хоҳад шуд. ҳамагӣ аз шаҳри Гулистон 3 нафар яъне гӯем ки мутахассис имсол халқ кардан тибби шаҳри Душанберо, ба ғайр аз он зиёда аз хато накунам 15 нафар аз Россия. Мо имрӯз умед дорем, ки тибқи маълумотҳое ки сафарбар карда шуданд, инҷо онҳоро супориданд. дипломашонро рӯзҳои наздик то 4 август чиқаде ки мо ба маълумот фиристонда, агар гӯем ки ҳамин шахсон биён, агар мо метавонем дар ҳамин моҳҳои охир аз ҳамин 33 нафаре ки имрӯз мо норасоии кадр дорем, ақаллан ки 50% ҳамин соҳаи табибона мо таъмин карда метавонем. нишасти матбуотии раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода 1 соат давом кард. Танқисӣ ва таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ, истеҳсол ва содироти маҳсулоти саноатӣ, қонуншикании сокинон ҳангоми баргузории тӯю маъракаҳо, таъмини буҷети давлатӣ ва таъмиру мунфаршкунии роҳҳо аз мавзӯъҳои муҳими нишасти хабарӣ буд, ки дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.